раиси вилоят узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурiyati Тоҷикистон Қурбон Акимзода зимни сафари корӣ ба фаъолияти хоҷагии халқи шаҳри Кӯлоб аз наздик шинос гардида бо аҳли заҳмату фаъолон вохӯриҳои судманд доир намуд. Ҳадаф аз ташриф пеш аз ҳама ба оҳалии шаҳри Кӯлоб расонидани муҳтаво ва ҳадафҳои паёми пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, амалӣ намудани тадбирҳои муассир ҷиҳати афзун намудани нишондиҳандаҳои иқтисодӣ ва фароҳам овардани шароит барои беҳтар гардонидани зиндагии шоистаи сокинон буд. Қурбон Ҳакимзода аз вазъи корҳои саҳроӣ, рафти корҳои бунёдкорию ободонӣ, фаъолияти корхонаву муассиса дида намуд. Сараввал раиси вилоят ва ҳамроҳонаш рафти корҳои бунёдкорию ободониро дар маркази фарҳангӣ фароғатӣ ки аз синфхонаҳои забономӯзӣ, компютерӣ, кошонаи ҳусн, мағоза иборат мебошад, аз назар гузарониданд. Бино дуошиёна ва дорои таххона мебошад. Сохтмони бино соли 2019 саршуда бояд дар арафаи Иди Наврӯз ба этмом расад. баъди ба кор оғоз намудани маркази фарҳангӣ фароғатӣ 13 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. Инчунин раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода аз рафти корҳои саҳроӣ дар кооперативи хатлони ҷамоати диҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб шинос гардид. Кооператив дорои 278 гектар замини кишт буда имсол мақсад доранд ки дар майдони 90 гектар пахта, 6 гектар картошка, 10 гектар сабзавот ва боқимонда заминҳо ғала кишт намоянд. ҳоло дар кооператив омодагиҳо ба киштикори баҳорӣ идома дорад. рӯзи сафари кории раиси вилоят хоҷагидорон дар майдони 2 гектар замин кишти картошкаро ба роҳ монданд. онҳо аз техника ва қувваи қобили меҳнат ва рӯзҳои офтобӣ самаранок истифода карда истоданд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ба деҳқонон тавсия доданд ки кишти картошка ва дигар зироатҳоро мувофиқи қоидаҳои агротехникӣ ба роҳ монанд. аз тухмиҳои хушсифат истифода карда ҳар як ваҷаб заминро самаранок ва оқилона истифода намоянд. раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ва ҳамроҳонаш ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб ташриф оварданд. сараввал аз намоиши асарҳои пешрои миллат, дастовардҳои олимони донишгоҳ, монография, дастури таълимӣ методӣ, илмӣ методӣ, китобҳои дарсӣ ва мақолаҳои илмии олимон шинос гардид. сипас ба маркази ҳамадоншиносӣ рафта ба таърихи донишгоҳи давлатии Кӯлоб шинос гардиданд. маълум гардид ки донишгоҳи давлатии Кӯлоб аз соли 1945 таъсис ёфта то имрӯз фаъолият дорад. ҳоло донишгоҳ дорои 10 факултет, 32 кафедра, 559 нафар омӯзгорон аз ҷумла 26 нафар докторони илму профессорон, 94 нафар номзадои илм ва доцентон барои пешбурди фаъолияти таълимӣ ҷалб гардиданд. имрӯз дар заминаи донишгоҳ бо мақсади муаррифии олим ва мутафаккири Шарқ Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ маркази ҳамадоншиносӣ ташкил ёфта ба фаъолият оғоз намуд. инчунин дар паҳлӯи маркази ҳамадоншиносӣ китобхонаи факултети филологии тоҷик ва журналистика ба номи Рустам Қодиров кушода шуд. раиси вилоят узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода зимни ҷамъомаде ки дар толори мактаби президентӣ барои хонандагони балоиқа дар шаҳри Кӯлоб баргузор гардид таъкид намуданд ки паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ки роҳнамои рушди соҳаҳои хоҷагии халқ мебошад, тамоми мардуми вилояти Хатлон якдилона ҷонибдорӣ менамоянд. дар паёми худ ба маҷлиси олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро барои давраҳои оянда муайян намуда оид ба пешбурди манфиат барои сиёсати хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисоду саноат, энергетика, роҳу нақлиёт, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ вазифаҳои мушаххас ба миён гузоштанд. масъалаи дигаре ки пешвои муаззами миллат ба он диққати махсус дод, ин масъалаи баландбардоштани нафақаи маъюбони то синни 18 сола ва баландбардоштани мақоми иҷтимоии занон дар ҷомеа аст. ба ҳамагон маълум аст ки зан дар оилаи тоҷик ҳамеша нақши асосӣ дошт ва дорад. Қурбон Ҳакимзода таъкид доштанд ки пешвои миллат дар паёми навбатиашон ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷӣ, вазъи воқеии ҷаҳони муосир, рушди иқтисодии миллиро гуфта гузаштанд ва таъкид доштанд ки
ба масъалаи ободонию бунёдкорӣ захираи маводҳои ғизоӣ диққат бояд дод. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди вилоятро зарур аст ки ба қадри обу замин ва диёри хеш расанд. ҳар як ваҷаб заминро самаранок ва оқилона истифода бурда аз он 2 то 3 ҳосил ба даст оранд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба маҷлиси олӣ нисбати хайрандешиву накӯкории мардуми шарифи тоҷик ки аз дунёгон ба мо мерос мондааст махсус таъкид намуданд. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат қарори раиси вилоят ба таб расидааст. тибқи он рӯзи аёдати собиқадорон, маъюбону эҳтиёҷмандон эълон гардида дар асоси он ба собиқадорон, маъюбон, ятимону барҷомондагон кӯмак расонида мешавад. раиси вилоят Қурбон Акимзода бо ин мақсад ба шаҳри Кӯлоб омада ба собиқадори меҳнат Бозор Эргашев ки дар ободонию пешрафти диёри хеш саҳми босазо гузоштанд мулоқот намуданд. ин марди меҳнатӣ соли 1928 дар деҳаи лағмуни шаҳри Кӯлоб дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. баъди адои хизмат аз сафи қувваҳои мусаллаҳ баргаштанаш дар муассисаҳои Вазорати хоҷагии оби ҷумҳурӣ дар шаҳри Кӯлоб кору фаъолият намудааст. Бозор Эргашев барои хизматҳои бисёрсолааш бо ордену медалҳои ҳукуматӣ ва ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шудааст. ҳоло бобои Бозор дар шаҳри Кӯлоб дар ҳалқаи фарзандонаш давлати пирӣ ронда шукронаи давру замонро карда миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунанд. сипас раиси вилоят Қурбон Акимзода ба аёдати оилаи собиқадори ҷангу меҳнат марҳум Мирзо Бегматов ва собиқадори меҳнат марҳум Бобоҷон Азизов рафта ба аҳли оилаи онҳо изҳори ҳамдардӣ баён намуданд. Мирзо Бегматов зодаи деҳаи Зардулубаки ноҳияи Шамсиддин Шоҳӣ мебошад. аз синни 10-солагӣ Мирзои Хурсол ятим монда аввал дар мактаби-интернати ноҳияи Шуробод ва сипас дар комбинати педагогии шаҳри Кӯлоб таълиму тарбия мегирад. аз моҳи январи соли 1943 Мирзо Бегматов ба ҷанги бузурги ватанӣ даъват шуда то соли 1945 дар ҳайати бригадаи таъиноти Витебск командири гурӯҳи зенитчиён ба зидди душман ҷангид. раиси вилоят зимни аёдат иброз намуд ки кору пайкори ин мардони нексиришт дар дилу дидаи роҳбарияти мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии вилоят ва ҷумҳурӣ боқӣ мондааст. раиси вилоят инчунин дар рӯзи сафари корӣ аз ҳолати корҳои ободонию кабзоркунӣ дар қароргоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб, маҷмӯа ва осорхонаи 2700-солагии шаҳри Кӯлоб дидан намуданд.